бино ба иттилои вазорати адлияи тоҷикистон та имрӯз 94 вакили дифоъ аз санҷиши комиссияи махсуси ин вазорат гузаштаанд. Рустами Шоҳмурод, вазири адлияи тоҷикистон, рӯзи 28 январ зимни нишасти хабарии ниҳодии зертобеаш гуфт ки то ба ҳол аз тамоми қаламрави ҷумҳурӣ 94 вакили дифоъ аз санҷиши комиссияи махсуси ин ниҳод гузашта ба таври расмӣ мақоми адвокатиро касб карданд. Ин комиссия аввали моҳи декабри соли 2015 дар назди вазорати адлия ташкил шуда буд. аъзои ин комиссияи махсус аз ҳисоби кормандони вазорати адлия, донишгоҳи миллӣ ва иттиҳоди адвокатҳои тоҷикистон иборат будааст. масъулони вазорати адлия қаблан гуфта буданд ки вакилони мудофиъ дар тӯли 5 сол як бор аз санҷиш мегузаранд ки тартиби баргузориашро худи адвокатҳо муайян хоҳад кард. ба гуфтаи онҳо ин тағйирот ба хотири ҷалби бештари мутахассисон ба фаъолияти адвокатӣ, аз байн бурдани ҳолатҳои ришватхорӣ, таъқими фаъолияти адвокатӣ ва ба ин васила таъмини адолати додгоҳӣ дар тамоми марҳилаҳо ҳангоми тафтишот ва мурофиаи судӣ мебошад. албатта агар дар бораи худи қонун гап занем, қонуни нав, онҷо ташкилотҳои адвокатиҳо бисёр хатогиҳои бисёр камбудиҳои муайян кардагиянд дар масъалаи критерияи ки адвокат шуда метавонад ё на. Рамин агар худи санҷиш гап занем, ман фикри шахсии худам ин санҷиши бисёр не, вале хуб мебошад, чунки чӣ хеле кӯем як адвокатҳои босавод метавонанд гузаранд, вале аз сабаби он ки дар тамоми тоҷикистон ҳамагӣ 94 нафар гузаштанд, ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳоло мо худамон низ тайёр нестем барои аз ин санҷиш гузарем. аз як ҷиҳати хубаш он ки адвокатҳо боқувваттар мешаванд, аз ҷиҳати манфиаш бошад он аст ки шумораи адвокатҳо хеле кам ҳастанд. бинобар он шояд мақсаднок мебошад ки агар ин санҷишҳоро каме осонтарш кунад.